ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров канали Юристиҷей. Барномаи мо имрӯз хабарҳои нав ва пешниҳоди шумо мегардонем. Бо диққат гӯш кунед ва аз хабарҳои нав шуморо ҳам низ огоҳ бошед. Нафароне ки гирифтори бемории дил ҳастанд ё хирашавии чашм доранд, ба шумо доруи Алҳадаяро тавсия медиҳем. Капсула ва равғани сиёҳдона мебошад. Инчунин барои зиёд кардани риш ё барои баланд кардани қад ё барои нест кардани доғҳои сафед аз бадан ё зиёд кардани мӯи сар ба шумо соф савдоро тавсия медиҳем. Суроға дар рӯи экран. Доставка ба ҳама шаҳрҳо карда мешавад. Инчунин доруҳои варзишӣ низ дастрас кардан мумкин аст. Ба рақамҳои рӯи экран муроҷиат намоед. Занг задани шумо дастгирии мо мебошад. Аз номи Юристиҷей муроҷиат кунед, скидкатон мекунам. Аввалин ахбороти мо оиди парвозҳо байни Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Федератсияи Россия. Яъне ки дар ахбороти нав омадагӣ ҳастае ки Федератсияи Россия боз бо 4 кишвари дигар парвозҳои мунтазами худша барқарор кард ва як кишвари Осиёи марказӣ низ дар ин 4 давлат дохил шидагиай, вале мутаассифона Ҷумҳурии Тоҷикистон нестае и давлат ва оиди бо Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳам дар ахборот омадагӣ ҳастай. Айни ҳол нусхаша мо мехонем, бо диққат гӯш кунед. Дар рӯйхати кишварҳое ки ширкати ҳавонавардоии Русия ба онҳо парвози мустақим барқарор кард, танҳо як давлат аз Осиёи марказӣ мавҷуд аст. Ба ин рӯйхат аз Осиёи марказӣ Қазоқистон дохил мебошад. Илова бар ин, Федератсияи Россия минбаъд ширкатҳои ҳавопаймоӣ ба Озарбойҷон, Арманистон ва инчунин Ҳиндустон парвоз мекунанд. Гуфта мешавад, парвозҳо танҳо ба пойтахтҳои ин се кишвар сурат мегиранд. Зимнан ширкати ҳавопаймоии Аэрофлот эълон намуд ки парвозҳо самти Нурсултони Қазоқистон, шаҳри Бишкеки Қирғизистон, шаҳри Қоҳираи Миср ва инчунин Мински Беларусия низ афзоиш меёбанд. Ва инчунин ёдовар мешавем, дар пойтахти Федератсияи Русия давоми дурӯзи охир сарвазири Ҷумҳурии Тоҷикистон Қоҳир Расулзода дар раъси як ҳайати сохторҳои иқтисодии ҳукумати ҷумҳурӣ қарор дорад. Намояндагони ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ба хотири иштирок дар ҷаласаи 17-уми комиссияи байниҳукуматии ҳамкории иқтисодии Тоҷикистону Русия озими Москав шуда буданд ва инчунин суҳбатҳо то айни ҳол идома доранд дар бораи барқарорсозии парвозҳо байни Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Федератсияи Россия. Бародарони азиз, чӣ хеле ки мо номбар кардем, чорумин давлат давлати Осиёи марказӣ мебошад, вале мутаассифона Ҷумҳурии Тоҷикистон нест ва умедвор мешавем ки рӯзҳои наздик иншааллоҳ як хабари хуш баҳри шумо мерасонем ки давлатҳои Осиёи марказӣ иҷоза дода шуданд ё ки Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳам дар ана ҳамин давлатҳо дохил мешавад. Умедвор ҳастем ва интизор мешавем. Ва ногуфта намона ки Федератсияи Россия ба давлатҳое ки мо номбар кардем парвозҳои худша афзоиш дод ва сарвазири Ҷумҳурии Тоҷикистон Қоҳир Расулзода дар шаҳри Москва дар ҷаласаи 17-уми комиссияи ҳукуматии Федератсияи Россия иштирок кардестай ва инчунин дар уҷа вазъияти муҳоҷирон ё ки барои барқарорсозии парвозҳо байни ин ду кишвар ҷаласаҳо гузаронида мешавад. Баъдан чӣ ахборотҳои наве кишид, боз мо пешкаши шумо мегардонем. Мегзарем ба қисми ахбороти навбатӣ гӯш кунем. Ахбороти навбатӣ мо оиди кушода кардани масҷиди калонтарин дар Осиёи марказӣ, яъне ки дар шаҳри Душанбе қарор дора, масҷиди нава дар назар дорем. Оиди ҳами ҳозир як нусхара мехонем, бо диққат гӯш кунед, чунки ин масҷид бояд моҳи октябри соли гузашта кушода мешид, вале мутаассифона бо сабабҳои беморӣ ана ҳамон амири Қатар дохили Ҷумҳурии Тоҷикистон шуда натавонист ва масҷидам низ дарҳош кушода нашиданд. Айни ҳол нусхаша мехонем, гӯш кунем. Ҳар як нафаре ки дар Федератсияи Россия шаҳри Москва қарор доранд ва ба духтури дандон ниёз дошта бошанд, агар ба рақамҳои дар экран буда муроҷиат кунед. И духтури дандон бародари тоҷикай. Айноми Юристиҷей муроҷиат кун, скидкат мекунад. Давлатзода Сулаймон, раиси Кумитаи дин, танзими анъана ва ҷашну маросими Тоҷикистон имрӯз зимни нишасти матбуотӣ ба хабарнигорон гуфт, санаи бозшавии бузургтарин масҷид дар Осиёи марказӣ ки бо сармояи Қатар дар шаҳри Душанбе сохта шудааст, маълум нест.
нест. вай афзуд ки тибқи санадҳои ба имзо расида давлати қатар сармоягузории асосии сохтмони масҷид ба ҳисоб меравад ва дар сурати сафари ҷонибии қатар ба душанбе масҷид ҳатман боз хоҳад шуд. масҷиди бузурги ҷомеаи душанбе яке аз бузургтарин масҷидҳои кишвару минтақа мешавад ки ҳудуди 100 000 нафарро дар як вақт ҷой медиҳад. ёдрас мешавем ки бо далели паҳншавии беморӣ сафари амири қатар ба ҷумҳурии тоҷикистон ба таърих афтод. ҳамин тариқ ифтитоҳи масҷиди нави ҷомеаи марказии шаҳри душанбе низ ба таърих гузошта шуд. яъне ки сармоягузории асосиро барои сохтмон барои бинои ҳамин масҷид асосан амири қатар карда гия. яъне ки дар ҳоле ки амири қатар вориди душанбе гардид, вориди ҳамин масҷид гардид, баъдан дарҳои масҷиди нава кушода мекунанд. ба ҳамин хотир интизор мешавем ки вазъияти беморӣ камтар ва сабуктар шавад то амири қатар ба ҷумҳурии тоҷикистон сафар кунад ва масҷид кушода карда шавад. ахбороти навбатии мо оиди як шабакаи нав дар телевизиони ҷумҳурии тоҷикистон дохил карданд ки шабакаи нав оид ба илм тааллуқ дорад ва бисёр ҳам манфиатовар ва фоидаовар барои мову шумо мешавад. нусхаша мехонем гӯш кунем. Нуриддин Саид, раиси кумитаи телевизион ва радиои ҷумҳурии тоҷикистон мегӯяд, то ҷашни Наврӯз дар кишвар шабакаи нави телевизионӣ фаъол хоҳад шуд. ӯ афзуд ки бархе таҷҳизот харидорӣ шуда таъмири биное ки бояд дафтари шабакаи нави телевизионӣ шавад феълан идома дорад. ба гуфтаи раиси кумитаи телевизион инчунин дастгоҳҳои касбӣ аз Аврупо фармоиш дода мешаванд ки дар назар аст то ҷашни Наврӯз дастрасу насб карда мешаванд. Нуриддин Саид илова намуд ки ният дорад шабакаи илм ва табиатро дар рӯзҳои 18 то 21 март дар рӯзҳои ҷашни таҷлилии Наврӯз мавриди истифода қарор диҳад. бар асоси қарори ҳукумат шабакаи таъсисёбии илм ва табиат бо 87 воҳиди корӣ бо забонҳои тоҷикӣ ва хориҷӣ 24 соат дар як шабонарӯз барнома пахш мекунад. масъалаи ташкили шабакаи мазкурро президенти ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон, раиси ҷумҳур, моҳи марти соли гузашта дар мулоқот бо олимони кишвар ба миён гузошта буд. яъне ки то ҷашни Наврӯза аз рӯзҳои 18 то 21 марта шабакаи нави телевизионӣ пахш карда мешавад ва ногуфта намонад ки дар бораи илм ва фарҳанг бисёр чизҳоро пахш мекунанд. дар якшабона рӯз 24 соат наворҳо пешниҳоди мову шумо карда мешавад. ҳозир оиди як чизи дигар ба шумо хотиррасон мекунем ва ахборотша мегем ба шумо ки тааллуқ дорад ба баъзе нафарҳое ки дар комментарияҳо менависанд ки чаро суханҳое ки ту мегӯ ё чаро суханҳое ки ана ҳамин шабакаҳои иҷтимоӣ интернетӣ меган ана ҳамвора дар телевидения пахш намекунанд. мисол мегирем ахборотҳое ки ман гап мезанам ё ки дар бораи ягон мурда, дар бораи ягон каса киштан, ягон блогери дигар ахборот пешниҳод мекунад. баъзан нафарҳо менависанд чӣ ба иёра дар шабакаҳои телевизионӣ пешниҳод намекунанд. ҳозир ман як чиза мехонам ки тааллуқ дорад ба ҳамин суханҳои шахсиятҳое ки ҳамин гуна қайд мекунанд. ва ногуфта намонад ки ҳар як чизе ки дар телевидения пахш мешавад бо иҷозати раиси кумитаи телевизион ва радио мебошад. агар ки иҷозат натия ва ё пахш карда наметавонанд. бо диққат гӯш кунед. рӯзноманигорон аз раиси кумитаи телевизион ва радиои тоҷикистон пурсиданд ки чаро дар тамоми ҷаҳон аз даргузашти чеҳраҳои шинохтаи миллию ҷаҳонӣ тариқи телевизион хабарҳо нашр мешаванд, аммо дар телевизионҳои ҷумҳурии тоҷикистон аслан некролог дида намешавад. Нуриддин Саид посух дод ки гумон мекунад некролог дар телевизион зарурат надорад, аммо шарҳ надод ки бо кадом далел ин таҷрибаи раиҷи ҷаҳонӣ дар тоҷикистон зарур нест. ӯ инчунин иддаоро ки дар шабакаҳои телевизионии тоҷикистон танқиб вуҷуд надорад бепоя хонд. раиси кумитаи телевизион гуфт шабакаҳои гузоришҳои танқидиро нашр мекунаду камбудиҳоро фош мекунад. тамошобинони азиз, видеоро ҷамъбаст мекунем. ягон саволи дигар дошта бошед дар комментария саволотона бинависед ва барномаҳои нави моро интизор бошед. худованд ҳамаи мо ва шуморо нигаҳбон бошад.